ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Ман Акбар. Имрӯз барои шумо як мавзӯеро пешниҳод мекунам ки дар ҳақиқат ҳар як муҳоҷире ки сафар ба Москва мекунад, ҳар муҳоҷире ки аз Тоҷикистон ба Москва меравад ва ҳатман инҳоро бояд донад ки аз 300 000 рубл ва аз дигар ҷиноятҳо чӣ кунад, худашро дурӣ кашад. дар ҳақиқат ин мавзӯъ яке аз мавзӯъҳое ҳаст ки мақсад ҳамаи дар сари ҳамаи муҳоҷиро ин меояд. Ба ҳамин хотир ман хостам ки шуморо огоҳ кунам барои ҳамин ва барои дигар муҳоҷирое ки дар ҳамин ҳолат гирифтор ҳастанд ва онҳо ҳам хабардор шуданшон. Дар ҳамин видео ҳатман лайк монед ва фикртона ҳатман ҳозир дар комментария нависеду дар имотон падилица кунед ки бисёри ҳамин мавзӯъ барои ҳамин муҳоҷиро дахл дорад. Ба ҳамин хотир хостам ҳамин видеоро тайёр кунам. биёед ҳамин корро кунем, баъдан мешинем, ба ҳазур тамошо мекунем. ҳамватанони азиз, агар шумо хоҳиши гузаштани границаро доред, шумо намедонед ки бо ки раведу бароҳат равед, пас ширкати Сабр дар хизмати шумо аст. Ширкати Сабр чандин солҳо аст ки дар ин роҳ мераванду меоянд ва шумо медонед ки ман ҳар касро реклама намекунам. аввал охир худованд, баъдан ин ака шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. барои муроҷиат шумо метавонед ки дар рӯи экран буда номерҳоро занг занед ва аз номи канали Ҳамнаво занг занед. ҳатман ба шумо tahqiq ва шуморо аз Москва ва Московскии област гирифта ба сарҳади Қозоқистон бурда мерасонад. Ширкати Сабр ҳамеша дар хизмати шумо аст. муҳоҷирони муҳтарам, иваз намудани ному насаб бо мақсади ғайриқонунӣ ворид шудан ба Федератсияи Русия тибқи талаботи қонунгузории Федератсияи Русия ҷиноят аст. падар, охири моҳ ман ба Русия меравам. чӣ хел? 6 моҳ пеш омади ку? худат гуфтӣ ки вурудатро ба муҳлати 5 сол бастанд. номам дар рӯйхати маъншудагон аст гуфтӣ. чӣ хел меравӣ? имрӯз шиносномаи нав гирифтам. ном насабамро иваз кардам. ин ном дар рӯйхат нест. корфармо ба ман занг зада маро даъват карда истодааст. агар наравам, корамро аз даст медиҳам. ин хел мумкин нест. дар маҷлиси маҳалла гуфтам ки иваз кардани ному насаб бо мақсади дубора сафар намудан ба Россия тамоман мумкин нест. ин корро накун писарам. агар туро ҳабс кунанд, зиндагии мо боз вазнинтар мешавад. ҳадди ақал фикри падару модари пират ва зану фарзандонатро кун. албатта як маротиба бо коршиносон маслиҳат кун. кани чӣ мегӯянд? ассалом, мумкин? ва алайкум ассалом. марҳамат гузаред. чӣ хизмат бародар? як бор мессенҷ дед ва мегуфтед ки роҳам ба Россия маҳкам аст ё не? шиносномаатонро диҳед? дар Россия чанд сол будед? 3 сол. аз Россия кай баргаштед? ноябри соли 2018. патент доштед? не. нисбати шумо ҳалномаи суд буд? ҳа, ҷаримаашро супоридам. шумо чӣ ном насабатонро иваз кардед? ҳа, ман ном насабамро иваз кардам, чунки роҳам ба Россия маҳкам буд. ман бояд ба Россия равам. корфармо маро интизор аст. агар наравам, корамро аз даст медиҳам. ман ному насаби пешинаатонро дар рӯйхати маъншудагон дарёфт намудам. бародар, шумо медонед ки барои ин кор дар Федератсияи Россия ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавед ва шуморо метавонанд ба муҳлати то 4 сол аз озодӣ маҳрум кунанд ва пас аз он боз аз ҳудуди Россия хориҷ намоянд. инашро ман намедонистам. якчанд шиносони ман номашонро иваз карда рафтанд ку. ин корро накунед. ман ба шумо маслиҳати чипта хариданро намедиҳам. шумо гуфтед ки нисбати шумо ҳалномаи суд буд. дар асоси ҳамин ҳалномаи суд вуруди шумо ба Федератсияи Россия ба муҳлати 5 сол манъ аст. тамом шудани муҳлатро интизор шавед. пас аз он бемониягӣ метавонед ба Федератсияи Россия равед. марҳамат, шиносномаатонро гиред. раҳмат.
مطابق قسم دوم ماده 322 کودکس جنایتی فدراسیای روسیه گذشتن سرحدات دولتی فدراسیای روسیه از طرف شهروند خارجی که عاید به منع ورودش به فدراسیای روسیه معلومات دارد و نام و نسبش را عوض نموده است به مقدار تا 300,000 روبل جریمه می شود یا به کارهای مجبوری به مدت تا 4 سال جلب کرده می شود یا به مدت همین مهلت از آزادی محروم کرده می شود. تا به آخر رسیدن مهلت منع ورود شما نمیتوانید به فدراسیای روسیه روید. بنابراین من به شما توصیه میدهم که برای به کار تامین شدن به اگنتی مهنت و شغل اهالی وزارت مهنت مهاجرت و شغل اهالی جمهوری تاجیکستان و یا مؤسسه دولتی اگنتی به کار تامین کنی در خارجه مراجعت نمایید. معلومات را عاید به این مقامات ها و سراغ آنها شما می توانید از این مواد اطلاعاتی دسترس نمایید. سلامت باشید. در خاطر دارید که عوض نمودن نام و نسب با مقصد سفر به فدراسیای روسیه در حالت داشتن مانع ورود می تواند سبب به جوابگری جنایتی کشیدن شما گردد. فراموش نسازید قانونگذاری کشور قبول را در سمت مهاجرت مهنتی رعایت نمایید.